салому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. бародари азиз, видеоро тамошо кунем, баъдан гап мезанем. диден охиён, бародари азиз, ин ҳодиса дар Турсия қарор гирифтагия. Мисол занак, мисол ҷаву бигем имомай чие ана Қуръон қироат кардестаи дар оҷа мисол ӯ занак рақс дора бигем тош додиста намхе. Не ки ин маънои ӯро надора ки ӯ мисол ягон ваяда мисол специал накардестай. Иҷа ма баъдан комментариёша хондум, ҷои чизоро дидим новостиёра. Ин занак ҷин задаги будаиша. И одаме ки Қуръон хондеса, қироат кардеса, инҳо ана ҳамихе вай мекардианда, меовардиан масҷида мисол ҷин мебировардиан. ҳамихе вақте ки ҷин зада ки боши, ҳамхели вай мекарда, вай ҷинай дар дуруи ки ҷин ки ҳаст, рақс дода кардеса, нағма мекунанд, баъзиёш вағас мекунанд, мезананд, таву ҳар гап мегӯянд. Уҷа бисёранд занакҳо, одамо. Ҳамеёро хондеста, гуфти гапҳо рақс кардеста. баъзеҳо мумкин бинанд, баъд фикр мекунанд ки мисол ана ислом ихелай, ислом утай, ина дар дуруи масҷид рақс кардеста, и занак и чихеҷа Қуръон хондеста, ира дуруст бифаҳмида. Дар иҷа и занак ҷинзада ки ҳаст, ҷинша буровардеста, тариқи ояти Қуръон гуфти гапҳо хондеста, ҷинаш бояд бубурояд. Ба ҳамин хотир бояд дуруи да ҷинай нағма кардеста чизора. Фаҳмидӣ? ҳар хел фикрҳои бадам накунем, бародари азиз. иншааллоҳ ма гуфти гапҳо видеои аиз пас мегӯм хуб кунам, ҳаминҷа бубурорум баҳри шумо. Дига ютуб да гуфти гапҳо гап занем, чақчақ кунем, суҳбат кунем. шумо поделитса кунем видеоро, обуна шавем, фикротонро бинависен. коми фрептон кардая, коми чизе шида гуфти гапҳо телеграмма закрепид мекунам, телеграммда бидро дар комментария гуфти гапҳо. уҷа прямои худам қад связ метавони ёфта, бубурои хати худам чақчақ мекунем, гап мезанем. чизе боша, мушкиле боша, иншааллоҳ ҳал мекунем. бародарои ма, аллоҳи меҳрубон нигаҳбонтон боша. поделитса кунем видеоро, обуна шавен. то видеои оянда ма гуфтам амиро бифаҳмонамтон, бирасонамтон. салому алайкум.